дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад ва як нафари дигар ба мо занг зада истоданд. Ассалому алайкум. Рӯзатон бахайр бошад. Номатон чи аст? Аз куҷо ба мо занг мезанед? номатон чи? Такрор мекардед? рустам. Хело хуб. Мегуфтед шумо кадом намуди телефонро, яъне кадом тамғаи телефонро истифода мебаред? айфон бародар. айфон. Агар махфӣ набошад, дар дасти шумо айфон чанд аст? Кадом серияш? 13 Pro Max. 13 Pro Max. Як харсакҳои баланд мезанем, зеро гаронтарин телефон дар бозори ҷаҳонӣ айни ҳол дар радабандиҳо месад ва тақрибан, агар ман хато накунам, нархи миёнаи ӯ аз 17 000 сомонӣ боло аст. Хуб, мегуфтед ки кадом ҷиҳатҳои айфон ба шумо маъқул аст, писанд аст? ҳама тарафа ма афсари мактабхонӣ ва айфон кор мефаҳмдам. беҳтарин, яъне шумо дӯстдори айфон. Хуб.